Салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Додгоҳи Мадрид қарори навбатиро ба фоидаи Суперлига баровард. Ба маълумоти El Imparcial, суди Мадрид чунин ҳисобидааст ки УЕФА аз иқтидораш истифода бурда намехоҳад ки конкуренсияи солим ҳукмфармо бошад. Онҳо нисбати дастаҳои аъзои Суперлига ба мисоли Барселона ҷазоҳое мехоҳанд татбиқ кунанд ки ба моддаи 101 ва 102 фаъолияти УЕФА муқобилият мекунад. Суд қарор баровардааст ки УЕФА ва ФИФА бояд ҳарчи зуд аз чунин фишорҳо ва таҳдидҳо дасткашӣ кунанд. Яъне новобаста аз суханони Тебас ва Чеферин, суд ба фоидаи Суперлига сухан кард, чунки баъди суханони онҳо буд ки дастаҳо аз тарси таҳримҳо аз иштирок дар Суперлига даст кашида буданд. Чӣ хеле ки дар Испания мегӯянд Флорентина Перес шикастнопазир аст. Суперлига ки Барса ҳам аъзояш аст, дар ҳолати бад аст, вале наздик ба фаъолият мебошад. Моҷарои Манчестер Сити ва АПЛ ҳам ба ин кор сабаб шуда метавонад, чун дар ҳоли ҷазо додани шаҳриҳо онҳо наметавонанд ки дар мусобиқоти аврупоӣ иштирок кунанд. УЕФА бо ҳамин ро дастаҳои пуриқтидорро ҷазо ҳам медиҳад. Дар чунин ҳолат Манчестер Сити метавонад ки ба сафи Реал Мадрид ва Барселона ҳамроҳ шуда ҳарчи зудтар Суперлигаро оғоз бахшанд. Бо омадани Пеп Гвардиола ба ин чемпионат диққат ба Суперлига ҳам бештар мешавад, чун дар умум беҳтарин дастаҳо ва беҳтарин бозингарон маҳз дар ин ҷо баромад хоҳанд кард. Навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеътар ва тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. Дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мекунад. Барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкае дар комментария буда дароед. Ба ҳама муваффақият. Барселона расман аз таъин кардани Ансу Флик хабар дод, вале ӯро ҳамчун сармураббии даста ба қайд нагирифтааст. Чаро? ба фикрам шумо ҳам худатон дарк кардед. Ҳикояи пешин такрор мешавад. Каталониҳо ин имкониятро бо сабаби молиявӣ надоранд, менависад Марка. Барселона бояд ё футболбоз фурӯшад, ё аз роҳи дигаре пул ба даст орад, то Фликро ба қайд гирад. Илова бар ин, моликияти даста кофӣ нест ки ҳатто бозингарони ҳайати феълияшро ба қайд гирад. Дар ҳамин гуна вазъият пеш кардани хави лозим буд? Не, ин боз аз иштибоҳи Лапорта ишро мекунад. Новобаста ба инам Флик аллакай аз пай тарҳи ҳайати нава шудааст. Баъди иҷора рафтан ба Брайтон, Ансу Фати ба Барса баргашт. Ҳарчанд ин иҷора ба даста нею ба беморхонаи Брайтон шабеҳӣ дошт. Хавбеки испанӣ дар иҷора ҳатто аз вақти Санчо дар Манчестер Юнайтед дида камтар бозӣ кардааст. Флик бошад ба Фати ва таланти ӯ боварӣ дорад. Тибқи иттилои Диарио Спорт, Ханси ба Ансу дар омодагиҳои пеш аз мавсимӣ шонс медиҳад. Агар ӯ худро нишон дода тавонад, Флик бо бандааш кӯшиш мекунанд то ӯро ба формаи беҳтаринаш баргардонанд, дар формае ки Ансу бешубҳа футболбози сатҳи ҷаҳонӣ шуда метавонад. ӯро ку беҳуда Мессии ҷадид намегуфтанду ҳатто рақами 10-ро доданаш. Фати таланти табиӣ дорад ва дисциплинаро сахт риоя мекунад. Дар тамрину бозиҳо то охир талош мекунад ва борем надидем ки ӯ шикояте аз вазъият карда бошад. Ана агар ҳамин осебпазириаш намебуд, ӯ ситораи Барселона мешуд. умед мебандем ки Флик ва ёваронаш Фатиро таъмири хубе карда метавонанд. Баъдан миллионериҳо ду Мессии ҷадид мекунанд. Флик ҳамзамон бозингарони калидии худро дар Барса муайян кардааст. Чӣ хеле ки рӯзноманигор Роҷер Торелло менависад, статуси ивазнашавандаро Де Йонг гирифтааст. роҳбарияти даста борҳо кӯшиш карда буданд ки ӯро фурӯшанду 4 танга ба даст оранд, вале Флик омаду ин қарорро баровард. Лапорта метавонад боз ин корро такрор кунад ва ҳайрон намешавем агар аввалин нофаҳмоӣ бо Ансу Флик маҳз атрофи ҳамин мавзӯъ сар занад. шумо ҳолати имрӯзаи Барселонаро чӣ хел баҳо медиҳед? Кадом футболбоз аввалин шуда тарки Барса мекарда бошад? ҳатман фикратонро дар комментария оиди ин мавзӯъ қайд кунед. Ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.